Ассалому алайкум ака. Ассалому алайкум. Ман сали саросима то панҷшанбе рафтанам дар кор. Э такси бисёр фақат хизмати халқанда. Шинед рафти хоҳара. Шинед. Ҳа, акаҷон то панҷшанбе чанд пул? 9 сомон халос хоҳара. 9 сомон ҳай кунед набошад тезтар. Дастрошни ман ба ганда зарум. Тез давайте ман ганда саросима. Тезтар. Тез ҳай кунам? Ҳа, тез. Тез сарошни давонам? Ҳа, тез ҳай кунед охи ака. Аз як минут истода бо. Тезтар. Тезтар ака охи заводит кунӣ. 450 сом мешавад тезтар ҳай кунам агар. 450? Ҳа. Я шумо ҷинни пини митози 9 сомон гуфтиду? Чӣ хел 450? Ама гӯш кунӣ хоҳара. Ҳозир ростанда светофорая сурх ба мегузарам. Ӯстарашанда якта радар исоста, радар ки исос, радар ба мефурем. Ӯстарашанда гей исоса, ман буда мемонам, тез буда мемонам. 9 сомони худама мегирам. Мо нигоша штрафа додам ё. Малаш розӣ? Ҳай кунам хоҳара? Не, акаҷон раҳматҳои калон. Ман ганда саросима бурафтам. Такситон ба гап нест раҳматҳои калон. Ха. Ман бурафтам. Малаш ха. Ҳа занак, нағз шидими? Бачаҳо ки ош пешидим. Арасия омдагима шута додам-де. Шумо фақат бачаҳо бошудед. Арасия омдагитон ба як ҳафта шуд. Ягон чи харида додагитон не ман ба. Ақаллан бозор ба барид мана. Бинед ман чӣ хел келни нағз. Ман ба бувам ҳама корҳои ёд додагӣ, ман ҳама корҳои мекунам. Якта падарка ба наарзидам ме. Хай занакҷон, мана гӯш кун-де. Ман чо кунам? Ман охир пеш аз омдан ҳама пулома яку Сбербанк шот кушода ҳафтагӣ будам. Ҳамда гирифта омдан айдан буромдааст. Ҳамин халосми? Ҳа, охир. Мана, телефонтон ба приложение Сбербанк ҳайми? Ҳа, ҳай. Мана, ин карти Душанбе Сити шумова. Ин чӣ хел карта? Ин ба ашёти Сбербанк пул парафта мешавад, а любой банкомат рафта пули мо снимать мекунем. Мана. Ҳа, море, пул даркор шавад, ягон илоҷи меёя, аз теги замин бошадам. Бувад ёд дод мина? Не, инаша уже дадом ёд додан. Ҳар ҳафта мехекам мо пул мепартад. Хезед шавед, анҷомоин пӯшим бирафтем. Пулам банкда истад. Специально пафта биёмам нашуд де. Ҳей, духтари хушрӯ, киноа даъват кунам чӣ хел? Майлаш? Майлаш? Оз ман бу аъзонам пуста биём, майлаш? Ҳастӣ? Духтари хушрӯ, занам иҷозат дод. Манама. Дарӯд. Ассалому алайкум. Шумо нағзми, дурустми? Ман дини телефонам пул гузарондам. 20 сомон. Пулам ҳамин сари хезам нест, ҳамин ёфта буд. Чӣ хел нест? Шумо пул гузарондагӣ бошед ва бесабаб намебирояд. Ман аз шаб гузарондам пулаш. Буд саҳри хезам нест, ёфта тед, давайте. Тез тез. Шумо телефон кардагими шумо ва интернет бадаромдагӣ? Ҳеҷ интернет бадаромдагӣ не, телефонам кардагӣ не, ҳеҷ ки ман ба телефонам кардагиш не. Барои он пулам ёфта. Чӣ хел ва шумо пул парофтагӣ бошед ва бесабаб пулатон намебирояд? Бесабаби, босабаб ман фарқаш не, 20 сомонам ёфта тед. Ман ҳеҷ ҷо даромдагим не, ҳеҷ ки ман ба телефон кардагиш не. Ман худам телефон кардагӣ не, телефонам ҳам истодагӣ буд, ман ба пулам ёфта тед. Шавед. Акоя бо гӯш кунед, мумкин шумо интернет даром? Не, интернет даромдагӣ ман не ман. Ҳеҷ ҷо даромдагим не. Хуб, ака, ҳозир ман номертонро проверка мекунам. Номертонро гӯед? Нависед, 92 977 93 30. Мана шумо интернет даромдагӣ охе. О, инсон, ман интернет намедаром, умуман намедаром. Фаҳмдидан? Барои ман ба пулама ёфта метид. 20 сомонам кани, тез ёфта тед. Яко гӯш кун. Гӯш намекунам. 20 сомона, ҳамин хел пули мана гирифтостам шумо, ҳа? Ман 20 сомони ман даркор мешумо, пулама ёфта тед. Мана интернет даромдагӣ шумо. О, инсон, интернетам нест. Ман интернет намедаром, ман интернет умуман ганда мерам. Пулама ёфта тед 20 Яко сомон. гӯш кунед. Баҳона накуниду, ман пулам 20 сомона ёфта тед, тамом. Кани, Шуд, кани шуд. 20 сомон. 20 сомонӣ ман кунӣ. Задастми? Интернет надорам дида шумо. Шуд? Ҳозир ман мебинам, истед? Мебахшед. 20 сомонро ёфтед тамом. Ҳа, ана телефонтон заряд мондагӣ бидед шумо? Ҳа, имшаб монда хо рафта будам. Пули света қарзаш будааст. Ҳамон ба зада гирифтагӣ. Ҳа. Ман, значит, горсет рафтам дар а? Аби тисел не, а? Ман медонистам, аби тисел не будагишам. Сразу фаҳмидам. Бо як фурсат узрам ба нога бахшиш. Шуд омадед. Шуд, шуд, бахшиш. Гир хур, ман ҳамина пулаша доданам нако. Гир хур, тез-тез хур. Намонад вай. Сер шудам. Хур тез-тез гуфтасам ман. Ассалому алайкум, ягон хизмат нестми, ягон камбудӣ нестми? Чӣ хел камбудӣ нестми? Камбудӣ ҳай? Не, хел шуданаш мумкин не, ширкати мова. Чӣ хел шудагӣ? Ҳамина мо хӯрдим, пулаша ман доданам дар кор меозина? Ҳа, доданам дар кор. Ман студент, хоҳарам, гӯш кунед. Пули института буда доданам дар кор. Агар фардо набарам, исключитка мепарад адо. Сони ин духтара хонааш дуранда, де? Ина таксива шинонданам дар кор ман ина. То хонаша гусел карданам дар корам. Ҳами ве пулаша ман метиҳам, гӯш кунед. Доданам дар кор ина ҳами пулаша. Ҳозир пулам нарасад, телефонума дода рафтанам дар корам шумо ве. Бо пул ёфтонда телефонума гирифтанам дар кор ми? Ҳа, мин камбудӣ набуда дизе хоҳарам, камбудӣ ку ин. Акоҷон, шумо зиқ нашавед. Агар шумои пулатон набошад, ина пулаша дода натонед, тефси пулаша метиҳад. Агар инои равшон дур бошад, тефси калити мошинашро метиҳад. Шумо бурда монеду гашта калита гаронда биёред. Агар шумоя донишгоҳ ба пулатон нарасад, тефси пули донишгоҳатонро метиҳад. Агар шумои киссатон пул набошад, тефси пули киссатонам метиҳад. Ҳама зиқ нашед. Тефси клиентоша ҳамтон намемонад. Раҳмат. Музаффар, инҷо чӣ хел зӯр будастам? Якум барам хел корхонаи дида истодам. Одамош чӣ хел уважатели, даже пул набудаги пул додост. Инҷа корхонаи дадом. Ага мебин, пага мебин, бо мегӯӣ. Медонед, мизедатош, имрӯз ҳамақа ҳама чизо ба маза тайёр кардам. Ҳамаха ман имрӯз пухту паз кардам, мана чой дам кардам, оби сиёма, ҳамаха ба маза, бутун дига хӯрде, хӯред ябо. Агар дилтон ҷусоски набошад, обаша рехта метиҳам шумо. Ҳамту сразу айку ташнагитонро мешиканад, ҳамаха ба маза, ябо ябо хӯред шумо, ябо хӯред. Имрӯз ҳам медонед, шумо пухтам. Ош пухтосиям, исламде дамлама блинчики пухтам аз шумо имрӯз. Куҷоша занонде? Бамперша. Фақат бамперша ми? Айби ман не де. Шумо оз акор ташна мебид гуфта, рафта сиёма хӯрда биём гуфта, рафтосики будам мама кисим. Фарша. Якта фарша ми? Гап мезанед. Мошинада дута фарша, ҳадуша. Куҷо базадӣ? Дарахт ба. Ҳаққони айби ман неде. Ман ҳамту роз ҳайкада рафтосики ёдодкитон боин, рафтосики будам, дарахт давида буромад. Айби ман не? Дарахт, а? Ҳа? Давида буромад ми? Манам худо ҳайрон шудам. Мошин ке не? Гӯш кунед, мошин мама зеда кор. Здоровый образ жизни ҳар саат сиёма мехӯрем, медавем. Худам рехта медиҳам. Медавем. Манам.